ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ усули муосири хизматрасоние ки дар осону дастрас ва шаффоф гардидани муносибатҳои молиявӣ мусоидат менамояд. Бинобар ин ба ин намуди хизматрасонии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд, то ки ҳарчи зудтар муносибатҳои молиявӣ дар мамлакат ба таври ғайринақдӣ сурат гирад. Ҳамин аст ки санаи 22 июни соли 2023 фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ба тасвиб расид, ки мутобиқи он аз 1 июни соли 2023 пардохти андозҳо боҷҳои давлатӣ барои додани иҷозат ва иҷозатномаҳо, пардохтҳои дигари ҳатмӣ ба буҷет, ҷаримаҳо, маблағҳои суғуртаи ҳатмии давлатӣ, хизматрасониҳои коммуналӣ, намудҳои дигари хизматрасониҳои давлатӣ, инчунин қабули маблағҳо аз ҷониби вазорати идораҳо ва ташкилотҳои давлатӣ минбаъд хизматрасониҳои музнок тариқи ғайринақдӣ амалӣ карда шавад. Албатта татбиқи ин ба рушди иқтисоди миллӣ ва баланд гардидани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ таъсири мусбӣ расонида эътимоднокии шаффофияти кору хизматрасониро кафолат медиҳад. фармони ба тасвиб расида ин яке аз чораҳои ва тадбирҳои саривақтии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва имрӯз дар назди Бонки Миллии Тоҷикистон ва низоми бонкӣ дар маҷмӯъ масъалаи асосии татбиқи намии фармон, яъне таъмин кардани инфрасохтори зарурии қабули пардохтҳои ғайринақдӣ монда шудааст ва ҷиҳати ҳалли ҳамин масъала аз ҷониби низоми бонкӣ имрӯз дар байни аҳолӣ дар муомилот воситаҳои электронии пардохтӣ аз қабили кортҳои пардохтии бонкӣ ва ҳамёнаи электронӣ ба аҳолӣ пешниҳод карда шудаанд, ки тавассути онҳо аҳолӣ метавонанд бо истифода аз дигар воситаҳои пардохтҳои электронӣ, яъне терминалҳои электронӣ ё ин ки барномаҳои мобилӣ дар телефонҳои худ доранд, яъне хизматрасониҳои давлатӣ ё ки дигар хизматрасонии музноки давлатиро пардохт намоянд. Истифодаи кортҳои пластикӣ имрӯз дар иқтисодиёт хеле ҳам хуб баромонда шудааст ва савдо тибқи кортҳои пластикӣ баромонда мешавад. Ва интиқоли маблағҳоро бинед ки имрӯз мо чӣ қадар осон ба воситаи пардохтҳои кортҳои электронӣ ба роҳ мемонем. ва худи гузариши маблағҳо, пардохти коммуналӣ ва ғайраҳо казо чӣ қадар осон гардидааст ба воситаи кортҳои пластикӣ ва интернет банкинг, ки имрӯз банкҳои ҷумҳурии Тоҷикистон хеле ҳам хуб онро истифода мебаранд. ва худи лоиҳаи сити кортро бинед ки имрӯз чӣ қадар муносибатҳои пардохтӣ дар худи нақлиёти ҷамъиятӣ осон гардидааст ва ин як нав худи масъалаҳои номатлубро, ҳодисаҳои номатлубро аз байн мебарад. طبق فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان شروع از 1 آگوست سال روان با طور نقدی قبول نمودن پرداخت خدمات رسانی‌های مزنوک از جانب وزارت و اداره‌ها، تشکیلات‌های دولتی و تشکیلات‌های قرضی مولوی جمهوری منع کرده شد. این در گسترش حساب برابرکنی‌های غیر نقدی مساعدت می‌نماید. در برابر این حساب برابرکنی غیر نقدی می‌تواند پیش راه فرسوده‌شوی پول را در بازار کاغذهای قیمتناک گیرد که این برای پیشگیری خراجات تکرار استحصال کنی منفعت آور میباشد. گذاشتن به نظام حساب برابرکنی غیر نقدی می‌تواند که جریان عملیات و خدمات رسانی‌های بانکی رو وسیع نموده با این واسطه طلبات اهالی رو وابسته به عملیات و خدمات رسانی‌های گوناگون قانع گرداند. این گذاشتن به نظام حساب برابرکنی غیر نقدی این اگر از یک طرف به نورسایی ذخیره‌های پولی بانکی مساعدت نماید، از دیگر طرف به سطح پرداخت‌پذیری نظام بانکی تاثیر می‌رساند. زیرا چه قدری که در سطح جامعه حساب برابرکنی غیر نقدی وسعت داده شود، تا همان اندازه سطح بخطری فعالیت بانک‌ها تامین گردیده پرداخت‌پذیری آنها در نزد مزاجان زیاد می‌گردند که این البته منفعت‌های عمومی اقتصادی دارد. با اندیشه کارشناسان ساحه برای گزارش به پرداخت‌های غیر نقدی حل یک چند مسئله‌های مهم ضرور میباشد. این هم باشد مهیا نمودن انفراساختار ساحه و مقرر نمودن امتیاز و هوسمندی سوبیکت‌های صاحبکار میباشد. وابسته به این مسئله در فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان آورده شده است که بانک ملی تاجیکستان، وزارت و اداره‌ها، تشکیلات‌های دولتی و تشکیلات‌های قرضی مولوی جمهوری انفراساختار ضروری را برای قبول پرداخت‌های غیر نقدی خود تا 1 آگوست سال 2023 تهیه، تشکیل و تامین نمایند. استفاده پرداخت‌های غیر نقدی عموماً برای هم جامعه و هم اقتصادیات و هم با
худи субъектҳои фаъолиятбаранда албатта муфид мебошанд ва вазифаи мо дар он аст ки албатта ин чизро бояд мо ба аҳолӣ, ба шаҳрвандон ва ба субъектҳои хоҷагидор албатта расонем. Пардохтҳои хизматрасонии давлатӣ на танҳо бо кортҳои пардохтии амонатбонк, балки бо кортҳои пардохтии ҳама ташкилотҳои қарзи молиявӣ анҷом дода мешаванд ва аз ин чиз аҳолӣ бояд донад ки кортҳои пардохтие ки дар даст доранд новобаста аз кадом бонк ё ташкилоти қарзи молиявӣ гирифтааст, онро метавонанд бевосита барои пардохт намудани хизматрасонии давлатӣ истифода баранд. ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ якчанд имкониятҳои хеле хуб доранд барои шаҳрвандон, чунки ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ якумин дараҷа ин ки шаффофият монда мешавад ва дуюм ин ки сарфаи вақт мешавад ва инчунин як қатор имкониятҳои хеле зиёд ба шаҳрвандон пешниҳод мешавад ва чӣ хеле ки мо аллакай дида истодем дар марказҳои ноҳияҳо ё ин ки шаҳрҳо аллакай ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ хеле рушд ёфтанд, аммо дар деҳот хеле кам аст, ҳолон ки қисми зиёди аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳот зиндагӣ мекунад, яъне ки барои дар сатҳи олӣ ба анҷом расонидани ин ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ бояд ки мо дар деҳот ва дар мавзеъҳои деҳот ё ноҳияҳои кӯҳӣ бояд имкониятҳо зиёд шавад ва аз дар мағозаҳо ё ин ки дар дигар марказҳои хариду фурӯш посттерминалҳо насб карда шавад ки мардум аллакай аз ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ пурра истифода буртанад, ягон танқисӣ бояд дар он ҷо вуҷуд надошта бошад. гузариш ба ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ метавонад иҷрои тамоми кору хизматрасониҳоро дар соҳаҳои мухталиф содда ва осон намояд. пеш аз ҳама вақт ки аз ҳама қимат аст, дар заминаи роҳандозии ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ сарфа шуда, шаффофияти корбарӣ дар анҷоми хизматрасониҳои молиявӣ пурра таъмин мегардад. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ мавриди татбиқу иҷро қарор дорад. тавре дар филиали корхонаи воҳидии давлатии рақами 53 амонатбанки ноҳияи Дӯстӣ иттилоъ доданд. ҷиҳати иҷрои фармони сарвари давлат ҳамчунин дастурҳо аз паёми роҳнамои пешвои муаззами миллат иқдомҳои роҳандозӣ намудани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ бо маром ҷараён дорад. абдураҳмон шерализода мудири филиали рақами 53 дар ноҳияи Дӯстӣ изҳор дошт ки ин раванд пеш аз ҳама барои таъмини шаффофияти амалиёти молиявӣ, ғанӣ гардонидани бюҷети давлатӣ, пешгирии амалҳои коррупсионӣ, мусоидат ба рушди бахши молиявӣ дар мамлакат мусоидат мекунад. раёсати корхонаи воҳидии давлатии амонатбонки ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама филиалҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон корҳои фаҳмондадиҳӣ анҷом дода, дар заминаи таҳияи нақшаи амал корҳои заруриро таҳким мебахшанд. дар филиалҳои корхонаи воҳидии давлатии амонатбонк дар шаҳри Ливаканд ва филиали корхонаи воҳидии давлатии амонатбонк дар шаҳри Бухтар дар ҳамкорӣ бо васоити ахбори омма ҷиҳати тақвият бахшидани корҳои оммафаҳмонӣ, махсусан пардохти ғайринақдӣ дар ҳама намуди пардохтҳо аз ҷумла андоз, боҷи давлатӣ, ҷаримаҳо, маблағи суғуртаи ҳатмӣ, хизматрасониҳои коммуналӣ ва дигар намуди хизматрасониҳои давлатӣ корҳои соҳавӣ ба анҷом расонида шуданд. дар шаҳри Бухтар ба бештар аз 1000 нафар соҳибкорон кортҳои фарогирӣ таъмин карда шуда, ин иқдом бо маром идома меёбад. тибқи маълумоти раёсати бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди ҳама филиалҳо, марказҳои хизматрасонӣ ва биноҳои нозироти андоз дар маҷмӯъ 853 посттерминал, аз ҷумла дар назди филиалҳои бонк 820 ва дар назди нозироти андоз дар шаҳру ноҳияҳо 33 посттерминал насб карда шудааст. филиали рақами 54 корхонаи воҳидии давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон амонатбонк дар ноҳияи Кӯчониён ҷиҳати иҷрои фармони мазкур аллакай корро оғоз бахшида, қисми зиёди маблағҳои андоз пардохти коммуналӣ ба тариқи ғайринақдӣ ирсол карда мешавад. дар филиали корхонаи воҳидии давлатии амонатбонк дар ноҳияи Вахш ҷиҳати иҷрои фармони мазкур бо ташкилоти идораҳои ва фаъолони ноҳияи Вахш корҳои фаҳмондадиҳӣ анҷом дода манфиати чунин намуди пардохтҳоро шарҳу тавзеҳ медиҳанд. мақсад аз гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ ин вусъат бахшидани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ дар қаламрои ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар ҳудуди ноҳияи Вахш 9 маркази хизматрасонии бонкие ки ба бонки корхонаи воҳидии давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон амонатбонк тааллуқ дорад, дар ҷамоати шаҳраки деҳоти ноҳия дорои посттерминалҳо мебошад ки шаҳрвандон метавонанд ки ҳангоми пардохт намудани
маблағи андоз, боҷ ва дигар пардохтҳои ба он баробар карда шуда аз ҳудуди ҳамун ҷамоат, яъне ки аз ҷои зисташон тамоми намуди пардохтҳои ҳатмиро пардохт намоянд. марказҳои хизматрасонии бонкӣ ва филиалҳои амонатбонк дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ҷиҳати анҷом додани хизматрасониҳои ғайринақдӣ барои истифодаи кортҳои миллӣ омодагӣ гирифта зиёда аз 300 намуд пардохтҳои ҳатмиро бо усулҳои ҷадиди хизматрасонӣ пардохт хоҳанд кард.